салом дӯстон, айни замон дар ҷойи пештараи бозори ҷалҷам қарор дорем. Аз ин тараф Якачинор, аз ин тараф рост боло казинои Саидшоҳ, Кумитаи Андоз ва аз ин тараф бошад Якум Советский. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Дар ҳамин блок бино аз 13 ошина иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 11 ошина ҷойгир мебошад. Ман ҳамин трезои панорамӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафте. Дар 11 ошина қарор дорем дӯстони азиз. Трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. Инҷо ҷои зинапоя, дар инҷо бошад ҷои дута лифт ва хонаи фурӯшии имрӯзамон. Ман ҳамин хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 11 ошинаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошина иборат аст. навомона ҳатман тоихро тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо дӯстони азиз, даромадгоҳ, инҷо прихожая, хол, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳаммом дӯстони азиз, ин бошад ошхона. ошхона чӣ хеле мебинед, трезаи байни ҳуҷраги дорад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле мебинед, трезои панорама дорад, яъне аспорто патронок. дар инҷо теғ зона, яъне ҷои кондитсионер ва хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. дар инҷо Якум Советский, аз ин тараф бошад Якачинор. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо теғзона. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, ки дарҳои асосӣ бо трезаҳо аз тарафи ширкати сохтмонӣ часпонда ба соҳибхона супорида мешавад. дӯстони азиз, иҷозати таъмири хонаҳо тақрибан 2-2.5 моҳ пас аллакай дода мешавад ва метавонед аллакай даромада таъмири хонатона сар кунед. бино худаш дар назди роҳи калон ҷойгир аст. нархи хона бошад $650 сари метри квадратӣ, дар умум $42250. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 6969 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 11 танҳо дар ватсап ё телеграм муроҷиат кунед. то боздид барои кор худо нигаҳбон.